онҳо бо супориши яке аз аъзоёни фаъоли экстремистӣ гурӯҳи ташкилоти экстремистии фиротгароии Юнус бо супориши онҳо бояд дар шаҳри Нурак 40 байрақи давлати исломии Шоми Ироқро овезон мекарданд. Лекин онҳо бо воситаи алоқа баромада ҷавоб доданд, ки чунин имкониятро 40 ададро надоранд, 20 метавонанд. Лекин онҳо барои 20 адад байрақ аз бозор материал гирифта омода карда бошанд, 4 адад байрақро парчами ҳамун давлати исломии Шоми Ироқро дар 4 ҷои серодаме ёки ҷои намоёни шаҳри Нурак овезон карданд ва мақсади онҳо барпо кардани давлати исломӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ин дар куҷоҳои шаҳр овезон карданд? Дар шаҳри Туз дар ҳайкали Исмоили Сомонӣ овезон карда буданд? Дар Норак дар кӯпруки Чашма овезон кардагӣ, дар назди кӯхи фарҳангӣ шаҳри Норак ва дар наздик идораи коммуналию манзилӣ шаҳри Норак ва терминали мусофиркашонӣ ки ҷои серодаме бошад. дар вақти тафтиши пешакӣ ё ба пуррагӣ ҳамаи амалиётҳо ба кадом ватсап сомона баромадан, бо супориши ки иҷро кардан, аз кадом мағоза материал харидану ранг харидан, дар куҷо тайёр кардани ҳамин ҳуруфҳои арабии ла илоҳа иллаллоҳу аллоҳу акбарро дар парчам сабт навиштаҷот кардану вай кардан, ҳамаша ба пуррагӣ нишон додагиам ва ин ҷо аз назар гузаронда шуда протокол тартиб дода шуданд. ягон маҷбурӣ ва фишороварӣ худашон нишон додагиам. ҳамин навиштаҳои исломиро дар куҷо анҷом доданд ва касе аз ин одамое ки ин ҳарфҳоро навишт рӯи порчаҳои сиёҳ ба ҳамин гурӯҳ шомил аст? Саидов Давлатёр яке аз иштирокчиёни фаъол ва ташкилкунандагони ҳамин